салом. салом. худро чӣ хел эҳсос мекунед? каме эҳсоси хастагӣ дорам ва ҳарорати баданам баланд аст. ташхис нишон дод ки шумо ба коронавирус гирифтор шудаед. аммо хавотир нашавед, ба таҳлука наафтед. ҳама шароит ҳаст то шумо пурра шифо ёбед. хуб, табрик, шумо пурра аз ин беморӣ шифо ёфтед. раҳмат духтор, шумо воқеан қаҳрамон ҳастед. барои барқарор кардан ва боқувват намудани иммунитет баъди гирифторӣ ба ковид шуморо зарур аст тавсияҳои моро риоя намоед. дар хона кӯшиш кунед бештар аз афшураҳо ва хӯрокҳои обдор истеъмол намоед. баъди тановул муддати 20 дақиқа роҳ гаштан низ муфид аст. истеъмол намудани ғизо дар ҳолати якпаҳлӯ задан ё ин ки хоб будан тавсия дода намешавад. кӯшиш кунед ҳангоми тановул такягоҳи боқувват дошта бошед то сутунмоҳраатон рост бошад. дар давоми барқарорсозии организм бо духтур дар робита будан барои зудтар нерӯманд шудан мусоидат мекунад.